вазири пешини иқтисоди Қазоқистон барои қатли ҳамсараш ба 24 соли зиндон маҳкум шуд. давоми 7 ҳафта ҷараёни мурофиаи додгоҳӣ ба таври зинда пахш шуд ва бисёриҳо гуфтанд ин барои президент ҳам як санҷиш аст ки ӯҳдадориҳояшро барои таъмини ҳуқуқи занон иҷро кунад. додгоҳ қоандиқ бишимбоевро дар шиканҷаву куштори ҳамсараш Салтанат Нукеноваи 31 сола айбдор эълон кард. ман эътироф мекунам ки ӯро ба рӯяш ва дигар ҷояш задам, вале ман намехостам ӯро бикушам. намедонистам ки як торсакӣ метавонад боиси марг шавад. 9 ноябри соли 2023 Бишимбоев дар дохили тарабхонаи оилавии онҳо ҳамсараш Салтанат Нукеноваро бераҳмона латукуб карда, аз мӯи сараш кашида ба дохили утоқе бурд ва чанд соат баъдаш Салтанат ҷон дод. мо чунин як ҳукмро интизор доштем. мо дар ҳамин ҷо нуқта мегузорем. ин муҳлати кофӣ аст. дар 24 сол ӯ 68 сола мешавад, ки баробар ба ҳукми абад аст. додгоҳи Бишимбоевро бисёр ҳомиёни ҳуқуқ паёми ҳукумат барои хатми беҷазоии элитаи Қазоқистон дар баробари хушунат нисбати занон меноманд. бисёр вақт дар Қазоқистон хушунати хонаводагӣ беҷазо мемонад, бахусус барои афроди шиносдору сарватманд. ба ҳамин хотир ҳам таваҷҷӯҳ ба ин қазия хеле зиёд буд. парвандаи додгоҳӣ боиси он шуд ки хушунати хонаводагӣ дар қонунҳои Қазоқистон ҳамчун ҷиноят сабт шавад.